магазин маҳкам шид. тамошобинони азиз, марамад чӣ намуд пойафзоле ки мебинен бо нархҳои беҳад арзон пешниҳод шудааст. беҳад хушруванд пойафзолошон ҳам бори гуанҷӯай, ҳам бори туркӣ. сифатҳои беҳтарин доранд. ман авор гирифта будам, ҳамаш бори элегантай. ҳозир бошад кросовкиёшон 60 сомонӣ шидагиай. ана туфлиое ки мисол на туфлиои мардона фассоно диден кадомиш ки туркияй оригиналай документ доранд, ҳамуно 150 сомон шидагиай. 450 сомон, 300 сомона, ҳамаш 150 сомонӣ шидагиай. хулас иҷада бо 90 сомона дора, 100 сомона дора. ҳар хелая нархошон як борак биненда шумо нависен, бо расмоша мепартоян. ман рақамошона мемонам дар рӯи экран. нависен, расмоша мепартоян, интихоб кунен, доставкатон мекунан. агар ки мисол интихоб карден. хулас бинен, ҳама моделош ҳастай, беҳад хушруванд. ира шахсан ман рафта аз магазиншон авор гирифта будам. бисёр ҳам попшӯи хушрӯ доранд, пойафзолҳои фасон доранд. ҳозир ки маҳкам кардагиан магазина, ина биненда чихе аксияи калонтарин кати пешниҳод шудагиай. марамад духтарако, мара метавонед барои шавҳаротон, барои бародаротон харидорӣ кунен. ҳама моделҳо ҳастай. и хеле нархи ягонҷода нестай, бовар кунен. ҳамунҷода вақте ман авор гирифта будам 300, 400, 200 чанд будам, хеле буд нархошон. ҳозир ки магазин маҳкам шид, ҳамаи ҳамира аз 60 сомон, аз 60 сомон сар карда то ҳамин қимат аму 450 сомонро 150 сомон кардан. марамад ина касседа дар корай метавонен муроҷиат кунен, дар равакак доставкатон бикунан. ина марамад ишаижда хушрӯай борошон, ишаижда хушрӯ ҳамаи моделҳо ҳастай. марамад духтарако, ира бинен, интихоба бинен, инаи макасимкора бинен, лорико. ина диден чихе хушрӯ. инаи намудо ҳастай, макасимкои фасон, сабукак. ино ҳамаш гарантиядор, качествои зури зурай. чихеле гуфтум ку духтаро, бори элегантай, ҳамаш нархҳои арзон кати пешниҳод шудаастай. ина метавонен ки муроҷиат кунен, дар авакак шумода доставка кунанд. бинен чихе бор бисёрай. магазин ки маҳкам шид, ҳамаи ҳамеёра грандиозни аксия эълон кардан. дархост кунен, барои савдо мехоҳен, бо барои савдо муроҷиат кунен, бо арзонтар мекунанд. мисол бисёр ки гирифтен. ана агар дона гирифтанӣ бошед, марамад рақамошон ҳамин хелам навистагиай рақамошон бинависен, нархошон ҳамин хелам арзонай бовар кунен. мана ира бинен охи моделако беҳад хушрӯай, интихоб хеле зиёдай. размерора ҳамаша меёбен. мана ира бинен кожаный макасимка, иқа модели хушрӯа. ина ёша бинен бо гуччи будай под бренд. мана сифатошон гарантиядор. кадом сифате дар курайтона ина гарантияи зур кати. бинен инаи моделора. мана ба санушкошам ҳастай, диден? ай якташ чандта расветка будай. ина туфличо, туфлии хушрӯ бисёр доранд. нигоҳ кунен да? кроссовки, спорт стил, мисол классика, чизе дар курайтона ина макасимкои фасон. моделора бинен да? ишаижда хушрӯ, ишаижда хушрӯ. беҳад интихоб зиёдай. агар наворда хушрӯ надида бошен, ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунен, дар авакак доставкатон мекунан. инаи чармиёша бинен чихе хушрӯай. ҳаму чихеле гуфтум ку 150 сомаш ҳамуе ба яку документдоро, пойафзолҳои документдори 450 сомон. ҳамуно 150 сомон шидагиай. ина аз 60 сомон сар карда то 150 сомона нархошон пешниҳод шудагиай. ина бинен, ҳама моделош ҳастай. ишаижда хушрӯ, ишаижда хушрӯ, диден? чӣ рангш дар курай, чӣ моделиш дар курай меёбен. аз ами спорт стил сар карда. ина ёра бинен, диден чихе хушрӯакае. мана кроссовкиёшона чихеле гуфтан аз 60 сом сар мешаваю, бори дигар такрорам шава то ҳамин 150 сомонаи нархошон. иҷада бо 90 сома доранд, 90 сома доранд, 80 сома доранд, 100 сома доранд, 120 сомона доранд. хулас ҳамин қимат охири пулгириш ҳамин 150 сомашай. мана бинен туфлиҳои чотки, фасон, хушрӯ, ҳамаш беҳад борои хушрӯай. ман рақамошона мемонам, марамад муроҷиат кунен. метавонед бо пурсен кадомша бисёр бигирен, чанд соми метиҳанд. бо катихчонам суҳбат шавен. хулас